Ин мардуми тоҷики мо аз вақташ мардуми меҳмоннавоз буд, мардуми нонте буд, ҳамин хел боқӣ мемонад. Ин мардум мардуме ҳаст, ки мефораш, ки намин мақсад эҳсон кунаву хайр кунаву ҳамсояшро файрод кунаву наздикошро файрод кунав, биян мисол тановул кунанд. Ин мардуми мо, ки мусалмона, эътиқод доранд, ки савоби и бо ба рӯҳи мурдаҳомона мерасад. Ҳамчунон мисол эътиқоди мо шумо ба ҳамиай. Аз ҳамин лиҳоз, вақте ки мо аз ҳамин маъракаҳо ки кардем, пешакӣ як нақшаи дигарам бикашем, ки дар ҳамин маъракамон ягон нафаре, ки мардума як насиҳат кунад, ҳатман мақсад бояд ки Ҳол шумо риши суннатӣ надоред, мехоҳед мисли мардҳо риши ғавс дошта бошед, риши зебо дошта бошед, пас мушкили шумо ҳал аст. Дорухонаи Шифофармо бо сифати аъло доруҳои гиёҳиро пешкаш мекунад барои бузбала шудан, дарди миён, по, хунугирифтагӣ, простатит, боқувват кардани мардонагӣ, барои фарзанддор шудан, фоизи спермаро баланд бардоштан, фитосвечиҳои табииро шахсоне, ки мушкили аз геморрой, простатит, хунугирифтагӣ, узвҳои занона ва мардона бо мисли молочница, эрозия, кисти миён медоранд, пешниҳод мекунад. Барои сифати аъло дастрас намудан бо ин рақамҳо тамос гиред. Шифофармо ҳамрози шумо. Инҳо сабаб худо. Ман чӣ хеле ки дар ибтидо гуфтам, ки Худои меҳрубон имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистони мора дар қалбҳошон як майлу муҳаббатеро ҷо кардагие, ки ҳамаи таом дар пешашам бошадам, мехӯраву, лекин бо интизорӣ бар ҳамин дорад, ки ягон суҳбат шавад. Бибин, ин чиза, бародаро, ман аз нишастое, ки имрӯз дорем, мардуми мо ҳамин майла дора, мардуми мо ҳамин хоҳиша дора. Ва дигар ин ки ҳадисеро, ки ман хондум ҳозир, паямбармонам саллаллоҳу алайҳи васалламам рухсат наметавон, иҷозатмонам намета, ки мо аз назди дастархон бе расонидани қолалло ва қола расулулло айҷомон баланд шем. Паямбарам рухсатмо намета, иҷозатмо намета. Бин, паямбар чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ки мо мин қавмин яқумуна мин маҷлис, агар ба шарте ки ҳамин хонадони додари мо орзуда ҳамамон иштирок дорем, агар баъди ин қадар тараддудҳошон, баъди ин қадар меҳнатҳое, ки аҳли хонавода карданд, мо истеъмол кардем, алҳамдулиллаҳи роббилоламин, баъди ҳамин хестем айҷумон, ла язкуруна аллоҳа фиҳи, мега, баъди хӯрдан ягон нафареам ёфт нашид, ки барои мардум як гӯшзадам кунад, ки бачаҳом ё бародарои азиз, биё ман як ояти Қуръона маъно кунам ё як ҳадис паямбара маъно кунам. Нам трезаро пӯшед, овоз меяд. Ана, не, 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 созай. Мегӯяд, ана, нагуфт чизеу айҷош, агар ба шарте баланд шуд, ягон оятай, ҳадиса, як қисса, як асҳоби пайғамбармонай, ҳеҷ чира нагуфт. Мега, аз ҷошон хестан, агар пайғамбармон чӣ чизи барои мо нисбати вазмин метад? Мега, илла қому ан мисли ҷифати ҳимор ва кана лаҳум ҳасра. Мегӯяд, ки ҳамун ҷамъияте, ки шумо нишастагӣ будем, ҳамун хонае, ки шумо нишаста будем, мега, ҳамун як гӯем, ки иборат аз як оғил буд, мега, ва дар пеши шумо, мега, аз чизҳое, ки иққа хуштаъму хушбӯа не, балки дар назди шумо, мега, як ҷифа. бигем як ҷасади вайроншуда, як ҷасади вайроншудаи ҳайвон ки бо худаш ҳам бӯи бад дорад, ҳам шакли бадрӯ дорад, дар назди шумо ҳамун гузоштагӣ буд. Ва кана лаҳум ҳасра. Ва пайғамбар гуфтеста ки чанд қа шиштен дар ҳамунҷа? 1 соат, 2 соат, 3 соат. Ба ҳамун соатҳои нишастагитон шумо ҳасрат мехӯред ки чаро мақсад мо ҳамин қа вақти будагимона беҳуда сарф кардем. Бар ҳамин бародарои азиз, ба ин тавсияи пайғамбари нозанинмон, ба ин раҳнамоии пайғамбари нозанинмон ҳаракат кунем ки вақте дар хонаомон ин мардуми тоҷики мо аз вақташ мардуми меҳмоннавоз буд, мардуми нонте буд, ҳамин хел боқӣ мемонад. Ин мардум мардуме ҳаст ки мефораш ки ҳамин мақсад эҳсон кунаву хайр кунаву ҳамсояшро файрод кунаву наздикошро файрод кунанд, биян мисол тановул кунанд. Ин мардуми мо ки мусалмона эътиқод доранд ки савоби и бо ба рӯҳи мурдаҳомонам мерасад. Ҳамчунон мисол эътиқоди мо шумо ба ҳамиай. Аз ҳамин лиҳоз вақте ки мо аз ҳамин маъракаҳо ки кардем, пешакӣ як нақшаи дигарам бикашем ки дар ҳамин маъракамон ягон нафаре ки мардума як насиҳат кунад, ҳатман мақсад бояд ки хоб ҳозир кунем ки ин қадар меҳнатҳои кардагимонам бо болои бигем нурда я нури дигар зам шавад ки мардума вақте аз қолаллоҳ қол расулуллоҳ огоҳ мекунанд, ин беҳтарине бародар азиз. Ҳазрати Луқмон, шумо медонед ки Аллоҳ дар Қуръон гуфта: ва лақад атайна Луқмона ҳикма. Бинед, Худои меҳрубон чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки мо Луқмона ҳикмат додагием. Луқмон, ҳазрати Луқмон, бародарони азиз, ана муфассиро мегӯянд ки и одами бисёр пешинай, яъне нисбатш метам ба давраҳои ҳазрати Довуд алайҳиссалом. Мегӯянд дар давраи ҳазрати Довуд буд, мегӯянд баъзе аз муфассирои мо ҳам хел мегӯянд. Ва мегӯяд дар назди ҳазрати Довудам таълим гирифтагӣ буд, вале бисёр одами босавод буданд, бо ҳикмат буданд. Ҳикматаш ҳамо илма мегӯянд, одами бисёр хиратманда мегӯянд. Ҳамин гап аз ҳамин мондагие ки вақте мега худаш мега як одами сиёҳпӯст буданд. Ҳамин ҳазрати Луқмон, Луқмон сиёҳпӯст буданд. Мега вақте хуҷаинаш мега гуфт: бара гӯсфанда забҳ ки барои ман, гуфт беҳтарини, гуфт ҳамин узви ҳайвона биёр. Ба хотире ки аку чӣ хел аст, ҳамин ҳар одам ай одами донишманд мехоҳад ки як чи истифода барад. Ҳамин мега гуфт ки кубра бада як узви беҳтаринша биёр. Мега овард забон. Мега дафъаи дигар бо як моли дигарра забҳ кард. Гуфт аку Луқмон гуфт ин дафъа бадтарини узви ҳамин ҳайвона биёр. Мега овард бо забон. Гуфт ана Луқмон дар чӣ ҳикматай? Гуфт ҳар гоҳе ки агар ҳамин забон ба салоҳият бия, беҳтарини узв ҳамиай. Ҳар гоҳе ки агар ҳамин салоҳиятай дасташ бита, ҳар гоҳе ки забонҳо агар ҳамон вазифае ки доранд иҷро накунанд, бадтарин ҳамие гуфтанд. Бале, мисоли сухани ҳазрати Луқмонай ки тамоми китобҳода аз ҳамин дониши ҳамин бигем ай ҳамин сухани ҳамин истифода мебаранд мардум ки ҳо ҳоли мо имрӯз аз пайғамбари нозанин монам и суханҳоро ҳаст ки